фикри ҳар кас ҳар хеле. Масалан, ягон нафар ҳастае ки метарсанд фикри худшонро баён намудан метарсанд. Ё ин ки ягон нафарҳое ҳастанд ки фикри худшонро баён карда метавонаду ягон бо фикр ягон кас ҳамун аз болои фикри вай хандиданашро метарсанд. Дигар чӣ хиёл мекунанд, фикр мекунанд. Ба фикри ман одамоям ҳастанд ки ҷавоно ҳастанд ки ҳамаи ҳамин вай ба ёда муҳокима ода медуранд. Гуфти шумо однокласснику ҳамаш ода ҳастанд. ҷавонои бисёранд дар одноклассники, дигар чиё бисёранд ва ёям фикри худшонро баён мекунанд дар он. Ман худамам шахсан худи манам дар ҳамон одноклассники ҳастам. Бисёр ҷо бисёр гурӯҳҳо ҳастанд. Дар мобайни гурӯҳҳо фикру ақидаҳо мешаванд. Дар мобайни ақидаҳо фикри худамон баён мекунем. Шояд аввал бошад ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин мавқеаш ҳамин тусол чияд барои ҳамин мо он қадар ва дигар давлатҳо чӣ намекунем ва сатҳи ҳоло ба фикри ман Тоҷикистон ба он чӣ ҷавонои Тоҷикистон он қадар чӣ наштагиянд ки дар дигар давлатҳо масалан мисли ҷавонои дигар давлат ки технология пеш рафтааст ҳастанд ҷавонои Тоҷикистон, лекин онҳо бисёртар кору фаъолият масалан дар одноклассник шабакаҳое ки на он қадар ба фикри ман барои ҷавонон зарур мебошанд кор мекунанд ва вақти худро беҳуда сарф мекунанд. Мумкин уда интересно нест. Яъне таваҷҷӯҳ намекунед, ба онҳо фарқ надорад аст масалан? Мумкин фарқ надорад. Барои ки онҳо да мумкин чиз нестанд, интересно нестанд. Бобаш ҳамин ки мумкин ки саводи кофӣ надоранд дар бораи ҳамон як ҳодисаи рух дода. Мумкине ки ҳози баъзе чизое ҳастае ки намедонем ки дар бораи чӣ сухан мекунем. Сабаби сухан кардан мо намедонем. Ҳар як кор, ҳар як ҳодисае мешавад, ҳар як кор худш вазифадор дорад. Вазифаи худша иҷро кардан. Агар масалан дар худи давлат ягон ҳодисае шавад, мисол ман наметавонам дахолат кардан. Муҳокима ки таваҷҷӯҳи ӯ ҳамин иборат аст ки аввал камбуди худро бинем, худмона бинем. Камбуди худмон ки ислоҳ кишид, баъд дигарора камбудишона гап зада мекунем. Мисол бигирем, дар ҳолате ки ман худам мисол шикам сер бошад, наслм таъмин бошад, мисол шароитум хуб бошад. Дар он ҳолат мо метавонем шароитҳои дигар каса ба муҳокима карда чикунем. Мисол дар бораи дигар касо баъд дар он ҳолат мо метавонем гап зада. Вақте ки мо худмон камбудӣ дорем, камбудиҳои дигарора гап зада наметавонем.